салом алейкум бародаро. Мо мағозаи худмонак шудем назди Қараболо ай тараф шо мехӯҷам рӯ барои заправкаи Нур Оил. Бародаро, я нархҳои мондагием ки дар тамоми Регар ин нархҳо нестанд. мошинчаҳое ки дигар ҷуда 1500, 1300, 1400 мефурӯхтанд, мо 1200 сомониш кардем. ин мошинчаҳоро 1700, 1800 мефурӯхтанд, 1580 кардем. ин мошинчаҳо 1480 сомонӣ. ин ай мошинчаҳо 1680 сомон. ин ай мошинчаҳое ки дигар ҷуда 1700 шо мефурӯшанд дар магазини мошинчашоп 1500 сомонӣ ако бародаро, ё 1100 сомонӣ бародаро, 800 сомон, 800 сомонӣ ки дигар ҷуда 1000 сомон боло мефурӯшанд. самакатҳо овардагием, электрони качели овардагием ки нархи дар дигар ҷо 1300 сомон, дар магазини мо 1000 сомон нархш. 220 сомонӣ, 220 сомон, 180 сомон хадаматҳои беҳтарин. метавонед ки заказ кунед, дастрас кунед, мошинчашоп дар хизмати шумо. бародаро, кадмое ки мисол мепурсе бисёртар ки то чанд килоро ва дура мисол то гузашт чанд солара, ин ҳама худо мисол 70 кило ин бе мало дар дунуш мисол штам мебардора вазимара марҳамат ё до нафара ана аклуматрош 12 вота ҳам пул ҳам писар кати дорам заҳрият кати кадомое ки мисол на заказ метавонад дрони Регар шаҳрина доставкаш бепул ҳама ҷои Тоҷикистон доставка дорем бародаро.